سرزمین کوههای آسمانبوس که سرچشمه بیشتری دریاهای آسیای مرکزی‌اند، دره‌های زیبا منظر، وادی‌های دارای وضع اقلیم معتدل، دیار زرخیز و شهدبز، میهن فرزانه فرزندان، وطن هنر و هنرمندان اصیل. این وطن تاجیکستان وطن عزیز من است. طبیعت افسونکار تاجیکستان همگانро волаву шайдои хеш месозад. سبک و طرح‌های معماری معاصر همکنون چی شهرهای باستانی، خوجند، پنجکند، استراوشان، کولوب و چی شهرهای نو از قبیل خوروخ، بوستون، نورک، روغون، سربند و امثال آنها را آرا داده است. شهر دوشنبه، قلب جمهوری تاجیکستان، بزرگترین شهر کشور، حصار با قلعه تاریخی، روغون با نیروگاه برق آبی روغون، پنجکند با بزرگان خود نفوذ تاجیکستان را در منطقه و جهان بلند برداشته است و در عموم این وطن تاجیکستان وطن عزیزی من است. کشور ما چون دولت تمدن آفر در میان دیگر ممالک سیاره با موضعهای تاریخی و فرهنگی، استراحتی و هنرمندی خش شهرت یار گردیده است. تاجیکان از ازل چون قوم و ملت صاحب تمدن و فرهنگ سالار و هنرمند و ادبیات دوست در میان دیگر خلقیت‌ها نفوذ و مقام خاصه را صاحب گشته است. واقعاً هم این نفوذ به ما محض توسط فرهنگیان و صاحب قلمان و استعدادها و اهل هنرمان به دست آمده است و رسالت اصلی ما حمایه آن و میراث گذاشتن به آیندگان است. امروز هر یکی ما با افتخار میگوییم که تاجیکستان وطن عزیز من است. ассалому алайкум ҳамватанони арҷманд, меҳмонони гироми қадр. ҳамаи шуморо ба ин толори барҳаво хайрамақдам мегӯем. тавре иттилоъ доред бо ибтикор ва амри президенти ҷумҳурии тоҷикистон соли 2018 бори аввал бо мақсади сазовор истиқбол гирифтани 30-солагии истиқлолияти давлатии тоҷикистон дар саросари кишвар озмуни ҷумҳуриявӣ тоҷикистон ватани азизи ман эълон гардид. даври якум ва даври дуюми озмун дар шаҳру ноҳияҳо ва марказҳои вилоятҳо баргузор гардида 65 нафар дар номинатсияҳои ровӣ, оҳангсоз, шоир, мутриб ва навозанда ғолиб омада барои иштирок дар даври ниҳоии озмун роҳ хат гирифтанд. ҳозирини арҷманд, ҳадафи асосии озмун тарғибу ташвиқи сухани волою санъати асил, дарёфти истеъдодҳои нодир, бузургдошти сухану касбияти ҳунар, суруду таронаҳои ватанпарастонаю тараннумгари дастовардҳои истиқлолияти кишвар, арҷгузорӣ ба сунъатҳои арзишманду пурғановати миллӣ ва нақши созандаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам эмомалираҳмон дар эъмори давлатдории навини тоҷикон мебошад. ёдрас мешавем ки барои бори аввал ин лоиҳа озмун пешниҳод мегардад ва умедворем ки натиҷааш қаноаткунанда хоҳад шуд. ҳозирини гиромӣ, барои баҳогузорӣ барои иштирокчиёни имрӯза ҳайати ҳакамон аз ҷониби комиссияи озмуни ҷумҳуриявии тоҷикистон ватани азизи ман тасдиқ гардиданд ки ҳар кадомин аз ҷумлаи ашхоси ҳирфаиву коршинос ва дорои касбияти баланданд. ҳоло ҳайати ҳакамони номинатсияи навозандаро ки дар толор ҳузур доранд бо камоли эҳтиром ба шумо муаррифӣ менамоем. ҳакамиро бар дӯш доранд қурбони қурбониён, ҳунарпешаи шоистаи тоҷикистон, профессори консерваторияи миллии тоҷикистон ба номи Талабхоҷа Сатторов. Шариф Бедаков, директори коллеҷи ҷумҳуриявии санъати шаҳри Кӯло ба номи Кароматулло Қурбонов. ҷасур Халилов, мутриб ва оҳангсоз, барандаи ҷоизаҳои байналмилалӣ. Нигина Обидова, ҳунарпешаи шоистаи ҷумҳурии Тоҷикистон, мутриб. раиси ҳакамон Аслиддин Низомов, доктори илмҳои санъатшиносӣ. имрӯз дар номинатсияҳои зерин довталабон барои бурди шоҳҷоиза бо ҳам рақобат хоҳанд кард ва бояд гуфт ки ин рақобат рақобати солими эҷодист. инак номинатсияи навозандагӣ. дар номинатсияи навозандагӣ дар бахшҳои навозандаи анъанавӣ ва навозандаи эстрадӣ ҷамоҷам 14 нафар иштирок хоҳанд кард.
инак довталабон дар номинатсияи навозандагӣ дар бахши навозандаи анъанавӣ ба даври ниҳоии озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон Ватани азизи ман ҳусни оғоз мебахшанд. дар ин бахш аввалин шуда иштирокчӣ аз ноҳияи роштқалъа Фозил Муборакқадамов баромад хоҳанд кард. истиқбол гиред. ман дар филиал мактаби санъати ноҳияи роштқалъа ҳамчун муаллими амин асбоби тамбур дарс дода истодам. сар карда ямон хурдӣ амин мусиқаро бисёр гӯш мекардам, бисёр чӣ мекардам. баъд аз синфи ҳафтум ман амин вақтҳо кружок дар кружоку иштирок карда оҳиста оҳиста завқи ман бисёр шуд ба амин мусиқӣ. ман фақат амин асбобҳои барқиро чӣ намекардам, дигар амин асбобҳои торӣ ки бошад ҳамаша навохтан метавонам. соли 2014 иштирок якумин иштирок ман дар ҷумҳурии Тоҷикистон Андалиб буд. ин дафъаи дуюм аст ки ман дар фестивал Озмуни Тоҷикистон Ватани азизи ман ҳаст ки ман иштирок мекунам.
айни ҳол мо шоҳиди ҳунарнамоии иштирокчии аввал будем. акнун барои баҳогузорӣ ба иштирокчии бахши навозандагӣ Фозил Муборакқадамов аз ҳайати ҳакамон хоҳиш менамоем, ки баҳогузорӣ намоянд. марҳамат. 8, 7, 8, 7, 8. ассалому алайкум. Аслан нафароне ки дар чунин озмунҳо аввалин шуда баромад мекунанд, ҳиссиёти тарсу ваҳмашон зиёдтар аст. хуб, чӣ ҳиссиёт шуморо фаро гирифт? бори дуюм аст ки ман дар ҷумҳурӣ иштирок мекунам, дар фестивал конкурс бори дуюм аст. ҳайати ҳакамон ба шумо 38 хол гузоштанд. шумо аз ин холи мондаашон розӣ ҳастед? мудоме ки ҳакамон ҳамон чӣ мекунад, шояд камбудӣ бошад, ҳаст ҳаме хеле чӣ. ман ягон чӣ надорам, давогар нестам. ба шумо муваффақият хоҳонем. хуб, бинандагони азиз, барнома идома дорад, тамошо кунед. довталаб аз шаҳри Конибудо Фирдавс Маҳмудов истиқбол гиред.
ҳозирини гиромӣ таваҷҷӯҳ намоед ба баҳогузории ҳакамон. марҳамат. 8, 8, 7, 7, 7. من همچون رباب‌نواز از سال 2002 رباب‌نوازی میکنم. ما بسیار خرسندیم که در دوره نهایی جمهوریوی ازمونی تاجیکستان وطن عزیزی من اشتراک داریم. هدف اساسی ما این البته غالبیت است. ما میخواهیم که در این آزمون غالبیت رو به دست آوریم.
аз ҳайати ҳакамон хоҳиш менамоем ки ба ҳунарнамоии ансамбли миллии созу навои дилнавози шаҳри хуҷанд баҳогузорӣ намоянд. марҳамат. 99998. бисёр хушбахт аз он ҳастем ки бисёр ба як дараҷаи олӣ баромад кардем. шумо ягона гурӯҳи навозандаӣ ҳастед ки имрӯз дар ин озмун иштирок мекунед. хуб, аз баҳои мондаи ҳакамон розӣ ҳастед? албатта розӣ ҳастем. ба дигарон албатта муваффиқият таманно мекунам. ба шумо бурдбори хоҳонем. ташаккур. ман аз хурдӣ дар дил шавқи навозандагӣ доштам. устоди ман устод адамшоҳ аз ноҳияи ҳамадонӣ бисёр ҳунарманди бузург буданд. айни ҳол ман дар озмуни тоҷикистон ватани азизи ман иштирок карда истодам ва умедвор ҳастам ки ҷойҳои намоёнро сазовор мешавам. ёқубҷон юсупов, ноҳияи ҳамадонӣ. марҳамат. истиқбол гиред.
меравем ба баҳогузории ҳайати ҳакамон. 9 7 7 8 8. салом, ман ҳасанов ҷойдон, хонандаи синфи даҳи мактаби интернати миёнаи махсуси мусиқии ҷумҳуриявӣ ба номи Зӯдои Шаҳидӣ мебошам. Ман дар оилаи санъаткор ба воя расидаам. бобои ман Файзалӣ Ҳасанов ҳунарманди халқии ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад. Ба ман бобоям ва устодам гуфтанд, ки ба ин озмун рафта иштирок намо ва ман дар ин озмун иштирок намудам. Ва устоди ман дар ин соҳа Саидов Самандаршон мебошад, ки ба ман тамоми нозукиҳои ин асбобро меомӯзад. Ман дар даври аввал бо навозиши панди рӯз баромад карда ба даври шаҳрӣ гузаштам ва дар даври шаҳрӣ бо навозиши бӯи баҳор, ки мусиқии халқӣ мебошад, баромад кардам ва ба даври ҷумҳуриявӣ ба даври сеюм роҳхат пайдо намудам.
воқеан ҳам навозиши хуб буд дар иҷрои ҷовидон ҳасанов аз шаҳри Душанбе. акнун аз аъзои ҳакамон эҳтиромона хоҳиш менамоем ки ба ҷовидон низ баҳогузорӣ намоянд. марҳамат. 8 8 8 9 8. салом алейкум. ҷовидон пеш дар ягон озмунҳо боз ширкат мекардед? намекардам. имрӯз дар толор ҳастанд ягон нафар барои дастгирии шумо аз пайвандон? бале омадаам. падарам омадаам. боз ҳамсинфонам омадаам. ман раҳимзода шарифҷон донишҷӯи бахши чорими шӯъбаи асбобҳои халқӣ дар коллеҷи санъати шаҳри Душанбе ба номи Аҳмади Бобуқул таҳсил карда истодам. ман дар оилаи санъаткор ба воя расидам. падарам бошад санъаткор ҳастанд, мутриб ҳастанд, навозандаи хуб ҳастанд ва ман бисёри чизро аз он кас омӯхтам ва баъд аз хатми таҳсил, баъд аз хатми миёна ман ҳуҷҷатҳоямро гирифта ба коллеҷи санъати шаҳри Душанбе ба номи Аҳмади Бобуқул супоридам ва ҳоло бошад дар курси чорум таҳсили худро давом дода истодам. дар ҷодаи санъат устодам бошад Саидов Самандаршо мебошад. он чизое ки ман омӯхтам бо ёрии устодам бисёри чизҳоро омӯхтаам.
баҳсҳои пурмавҷи аҳли Толор маълум мешавад, ки иҷрои Шарифҷон Раҳимзода дар сатҳи олӣ буд. ва ҳозирини гиромӣ фикр мекунем, ки Шарифҷон Раҳимзода бо ҳунарнамоии худ таби шуморо болида гардонид. акнун менигарем ба баҳои аъзои ҳакамон. марҳамат. 7 7 9 9 7 қарс мезанем. муборак бошад. хеле мусиқии ҷазоб навохтед. ин оҳанг моли кист? оҳанг аз устод муртазавӣ ҳастанд, биҷан муртазавӣ ҳастанд. такмил додаи устод Искандар Тоҳиров аст. ман онро пешкаши бинандагон гардондам. шумо чун иштирокчӣ ҳастед, ба фикри шумо рақобат чӣ гуна аст? бисёр хуб аст, хай мешавад. баҳои доварон чӣ гуна аст? бад нест, хуб аст, мешавад. аз баҳои эшон розӣ ҳастед? бале, албатта, чаро не. саломат бошед. хуб. بهترین گنجی روانم زبانی مادری من تو را پیدا نمودم از جهانی مادری من اسمالدین زاده مسرور دوری اولی این آزمون در شهر راغون برگزار گردید که من جای اول را گرفتم و به دوری دوم در ناحیه رشت برگزار گردید که در آن دور نیز راحت به دوری نهایی گرفتم و امروز دوری سوم آزمون در شهر دوشنبه برگزار می‌گردد که امیدوارم که موفق می‌گردم.
аъзои ҳакамон эҳтиромона хоҳиш менамоем ки ба ҳунарнамоӣ масрур асомиддинзода баҳогузорӣ кунед. марҳамат. 8 8 7 8 8. шумо аз шаҳри роғун омадед? бале хуш омадед. хуб, аз баҳои ҳакамон монда ризо ҳастед? бале онҳо нуқтасанҷанд ва чизе ки пешкаш мекунанд ҳақ аст. ба шумо барор хоҳам. ташаккури зиёд. ҳозирини гиромӣ, таваҷҷӯҳ намоед ба баҳогузории ҳакамон. 6 6 6 6 7. ман решрух шорух аз шаҳри турсунзода 18 солам. айни ҳол дар жанри навозандаи анъанавӣ маҳоратамро санҷидан мехоҳам. ман аз хурдӣ ба санъат меҳр доштам, чунки дар оилаи санъаткор ба дунё омада ба воя расидам. падарам низ санъаткор ҳастанд. ман хатмкардаи муассисаи давлатии мактаби кӯдаконаи санъати шаҳри турсунзода ҳастам ва устоди ман дар асбоби най Одилов Исмоилҷон ҳастанд. ва ҷуз най асбобҳои дутор, рубоб, фортепиано, саксофон, кларнет ва ғайраҳоро меновозам. имрӯз дар даври сеюм, яъне финалӣ, ман оҳанги халқӣ классикӣ Зулфи паришонро навохтанӣ ҳастам. давомашро дар барнома тамошо мекунед.
مو شما از هنرنمایی شاهرخ رشیدов از شهر ترسونزاده واقف گردیدیم. اینک توجه نماید به بهاگذاری هیئت حکمان. 6 7 7 7 7. салому алейкум. хуб, пеш аз ин дар ягон саҳнаи калон баромад кардагӣ? бале, бисёр саҳна. дар бисёр чорабинӣ ва озмунҳои ҷумҳуриявӣ иштирок карда будам. чун имрӯз дар ин озмун ҳамаи иштирокчиён хеле моҳирона менавозанд, шумо наметарсед? тарс ҳаст, камтар. хар баъди ба саҳна баромадан тарс камтар нест шуд. аз ин озмун чӣ умед доред? ман танҳо умедам ҳамон буд ки дар финал иштирок кунам. дигар ягон умеди калонам надорам, чунки дар байни ин қадар навозандагони профессионал ба қавли ман ин бисёр кори мушкил аст. ба ҳар ҳол ба шумо комёбӣ хоҳонем. хушомаданд. барои ҷамъбасти номинатсияи навозандагӣ дар бахши навозандаи анъанавӣ ба саҳна раиси ҳакамон доктори илмҳои санъатшиносӣ аслиддин низомов даъват карда мешавад. марҳамат. сараввал аз номи ҳамаи аъзои ҳакамон ба иштирокчиёни ин толор изҳори сипос менамоям. аз ҳама кори душвор имрӯз ба зиммаи ҳайати ҳакамон фуруд омад, чунки шумо медонед ки ин ҷавононе ки имрӯз инҷа ҳунарнамоӣ карданд дар тӯли зиёда аз 1 сол дар тамоми мамлакат, дар тамоми шаҳру районҳои кишвари азизи мо дар гурӯҳҳои муайян байни садҳо ҷавонони дигар ҳунарнамоӣ карданд. дар ду давр ҳакамони дигар буданд, ба инҳо баҳо доданд ва ин ғолибони даври дуюм ба Душанбе омаданд ва инҳо ҷавонони аз ҳама соҳиб истеъдод, аз ҳама ҳунарманд ва аз ҳама бо маҳорат мебошанд, ки бо нишондоду бо ҳидояти аъзои ҳакамони он давраҳо ба давраи ниҳоӣ роҳхат гирифтанд ва имрӯз дар назди шумо ҳунарнамоӣ карданд. вақте ки мо дар бораи рамзи ин озмун сухан меронем, ки номаш Тоҷикистон Ватани азизи мо аст, бубинед ки Тоҷикистони азизи мо то чӣ андоза аз созҳои мусиқӣ, аз истеъдодҳо, аз оҳангҳо, аз равияҳои гуногун, аз сабкҳои гуногун, аз ширинтарин оҳангу таронаҳо бой аст. ин боигарии тамаддуни мост, ки имрӯз бо ҳидояту бо дастгириву бо ғамхории беназири асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Имомалӣ Раҳмон ин озмун баргузор гардид. мо ифтихор аз он дорем, ки сарвари азизи кишвари мо инқадар ба мусиқӣ, ба фарҳанг, ба санъат, хусусан ба истеъдодҳои ҷавон инқадар ғамхорӣ зоҳир мекунанд. зеро он кас бо дили худ, бо меҳри худ, бо муҳаббати худ ва бо умедҳои худ интизори он ҳастанд, ки дар оянда, дар 10-солаҳо ва дар 100-солаҳои оянда халқи мо, миллати мо боз ҳам ба ҷаҳон бо ҳунари худаш, бо мусиқии худаш шӯҳрати тоза ва обрӯи баланд пайдо мекунад. ман бо иҷозати шумо хулосае ки имрӯз инҷа аъзои ҳакамон ба дафтарҳои худ навиштанд ва ба ман пешниҳод карданд ва мо таи чанд дақиқа ин хулосаро ҷамъбаст кардем, эълон мекунам. хулоса чунин аст ки сараввал шумо худатон шоҳиди он будед, ки мо аъзои ҳакамо бидуни машварат бо ҳамдигар, бидуни маслиҳат ва бидуни ба ҳамдигар таъсиррасонӣ гӯё холҳои худро, баҳоҳои худро гузоштем ва он баҳоҳоро мо берун дар толор бароварда ҷамъбаст кардем, ки хулосааш чунин баромад ва хулосаам бисёр аҷоиб аст. ба шумо эълон мекунам, аз рӯи он меъёрҳо ва аз рӯи он нишондодҳое ки дар низомномаи ин озмун пешниҳод гардида буд ва аз ҷониби сарвари давлатамон тасдиқ гардида буд, чунин талабот, чунин тақозо буд, ки маҳорати навозандагӣ, интихоби асар, мазмуни ин асар, чунки шумо бинед ки дар ҳамаи он навозишҳое ки имрӯз инҷа садо доданд як мазмуни хос, як сабки ширин аз Роштқалъа то Хуҷанд то
то ҳамадониву то турсунзодаву ҳамаи гӯшаву канори кишвари мо гӯё садо дод. яъне ин талаботи озмун, ин талаботи низомнома ба пуррагӣ риоя гардид. талаботҳои дигараш ин техникаи навозандагӣ, маҳорати онҳо ва ба тамошобин расонидани ин мазмуни ин ё он асар буд, ки инро низ мо мушоҳида кардем, ки дар яке аз навозишҳо шумо беҳад гуфта мумкин аст, ки ба ҳаяҷон омадед ва қарсакҳои дурудароз ҳам задед, ки ин ба гӯши ҳакамон расид ва мо инро ҳатман пайхас кардем ва ба ҳисоб ҳам гирифтем. дар натиҷа ба ҷои аввал бо 44 хол ансамбли дилнавози шаҳри хуҷанд сазовор гардид. табрик мекунам. ба ҷои дуюм бо 43 хол ҳасанов ҷовидон шаҳри Душанбе сазовор гардид. ва он чизе ки мо гуфтем, ки ҷои баҳс ҳам шуд, ду нафари дигар аз рӯи ҳамун ҷанбасти мо ба 39 холи сазовор гардиданд ва мо маслиҳат кардем ва ба чунин хулосае омадем, ки азбаски бар раиси ҳакамон иҷозат дода шудааст, ки як овоз илова кунад. ман аз ҳамин ҳуқуқи якрӯзаи худам истифода бурда ба яке инҳо як овоз, як хол илова кардам. бо ҳамин чунин шуд, ки ба Раҳимзода бо 39 ҷамъи як хол ҷои сеюм дода шуд. 30 сол пеш дар Тоҷикистон ягон нафар ҷавони баробари ин кас дар ҳамин синну сол ин гуна ғижак наменавохт. ин ҳам дастоварди истиқлолият, ин ҳам пешрафти маданияти мо дар замони истиқлолият ҳаст, ки имрӯз ҷавонон бо ин гуна маҳорат ғижакнавозӣ мекунанд. ва ба ҷои чорум бо 39 хол, такрор мекунам, ба Асомиддинзода думбранавоз аз шаҳри Роғун. мо дар бораи шаҳри Роғунам инҷа суҳбат кардем, ки бубинед, ки имрӯз аз ин деҳаи қадимии тоҷикӣ ин гуна садои ширини қадимтарин сози мусиқии тоҷикӣ, ки думбра аст, мебарояд. ва бо 39 хол Асомиддинзода ба ҷои чорум сазовор гардиданд. бо ҳамин номинатсияи навозандагони анъанавӣ ба охир расид. ман аз номи аъзои ҳакамон ҳамаи ғолибонро бори дигар табрик мегӯям. ба инҳо муваффақиятҳои зиёд орзумандам. шумо медонед, ки инҷа бо иштирокчиҳои дигар буданд. ҳамаи онҳо мувофиқи истеъдодашон ва мувофиқи қобилияташону мувофиқи имрӯза ҳунарнамоишон қадршиносӣ карда мешаванд. ва аз ҳама муҳимаш ҳамин аст, ки инҳо ҳамаашон дар синну соли 17-18 то 20 сола ҳастанд. барои инҳо дар оянда ҳоли майдони ҳунарнамоӣ, майдони мубориза барои ҷойҳои аввал, барои медалҳои тилло ва ғайра хеле фарох аст. ва ғамхории давлати Тоҷикистон, ғамхории вазорати фарҳанги Тоҷикистон, ғамхории ҳукумати Тоҷикистон кафили он аст, ки ҳамаи онҳо ҷойҳои худашонро дар майдони ҳунар пайдо хоҳанд кард. Ташаккур. ҳозирини гиромӣ, мову шумо шоҳиди ҳунарнамоии иштирокчиён дар бахши навозандаи анъанавӣ дар номинатсияи навозанда гаштем. инак ҳамаи шуморо ба сайри дунёи зебои мусиқӣ дар бахши навозандаи эстрадӣ даъват месозем. дар ин бахш 5 нафар довталабон аз манотиқи гуногуни ҷумҳурӣ маҳорати баланди навозандагиро пешниҳод месозанд. ба номинатсияи мазкур Бӯстон Асратбеков аз ноҳияи Рӯшон ҳусни оғоз мебахшанд. истиқбол гиред.
хуб, аъзои ҳакамон, акнун фурсат доред ки ба баромади иштирокчии навбатӣ баҳогузорӣ намоед. Марҳамат. 6, 7, 6, 6 ва 7. инак ба саҳна абдукарим абдураҳимовро аз шаҳри хуҷанд даъват менамоем. ман аз хурдӣ ба рубоб шавқи зиёде дорам ва аз синфи 5 ба мактаби мусиқӣ ба номи лоиқ шерлиле ки дар шаҳри хуҷанд фаъолият дорад, ман ба онҷо синфи рубоб дохил шудам. мо бо устодони мо хеле машқу тамринҳое кардем ки фикр мекунам ки он машқу тамринҳои мо барбод намеравад ва бо сари баланд озмунро мегузарам.
акнун аз ҳайати ҳакамон хоҳиш менамоем ки баҳогузорӣ кунанд. марҳамат. 9 8 8 7 9. салому алайкум, хуш омадан. хуб ана ҳамин навозиш ки алҳол навохтед, аввалаш форам баъдан ҷазоб чӣ ном дорад? тӯфон ном дорад. тӯфон ба шумо кӣ омӯзонид? ин барои ман устодам Нурмухаммадов Абдураззоқ аз шаҳри Хоҷанд ном омӯзонад. хуб баҳое ки алҳол гузоштанд чӣ гуна аст? хуб рақобат чӣ гуна аст? чун ҳама рақибони шумо имрӯз фаъоланд. хеле фаъол, рақобат ҷӯшу хуруш дорад. хуб ба шумо барор хоҳам. раҳмат. иштирокчии навбатиро ба саҳна мехонем. бахтиёр аксакалов аз шаҳри душанбе.
воқеан ҳам иҷроиши хубе буд аз ҷониби бахтиёр аксакалов. шояд ин гуфтаҳоро баҳогузории ҳакамон низ тасдиқ мекунанд. марҳамат. 8, 8, 9, 9, 10. ассалому алайкум. ман Язов Муҳаммад, донишҷӯи коллеҷи санъати ба номи Аҳмад Бобохул ҳастам. ман дар Озмуни Тоҷикистон Ватани азизи ман баромад карда ба оҳанги Ҷеймс Хорнер Титаник дар даври аввал сазовори ҷои якум гаштам. дар даври дуюм бошад ман оҳанги My Way Франк Синатраро бозӣ карда дар даври дуюм бошад ҷои аввалро ишғол кардам. واقعا هم نوازش دلنشین بود در اجرای محمد نیازов از شهر دوشنبه. اینک توجه نماید به بهاگذاری اعضای حکمان. 9 9 9 9.
салом алейкум. хеле моҳирона ва касбӣ навохтед. устоди шумо кист? ҳошимов далер. он кас барои ман ҳамин нозикиҳои асбобро омӯхтан миннатдории худамро баён мекунам ба он кас. من شریفزاده حسن هستم، از ناحیه شهرنو میباشم. من در نامیناتسیای نوازندگی در ژانر استرادا برآمد میکنم. در دور اول ما در ناحیه شهرنو با نامیناتسیای نوازندگی که یکی از آهنگ‌های مشهور جهان بود، تنها من با فلیت نوازش کردم، جای اول رو اشغال کردم و در دور دوم باشد در ناحیه حصار شد با اهل گروه یک آهنگ کار کردیم، با نوای دوستی نام گذاشتیم، در آنجا هم نیز جای اول رو اشغال نمودم. امروز باشد حرکت میکنیم با اهل گروه که جای اول رو اشغال نماییم.
шарифзода аз ноҳияи шаҳри нав буданд ки баҳри моу шумо ҳунарнамоӣ карданд. акнун таваҷҷӯҳ мекунем ба баҳогузории аъзои ҳакамон. марҳамат. 9 9 9 7 7. салом салом. хуб ана ҳамин оҳанге ки алҳол навохтед дар се жанр аз се минтақа, хуб чӣ ном дорад? این آهنگی که ما حاضر ایجاد کردیم نواختیم در این آهنگ نوای دوستی نام دارد برای آن که از هر منطقه‌ای که این نوازش‌ها نواختیم از همین چیزا عبارت بود. خب نوازش‌های کدام منطقه در این آهنگ؟ یکم آهنگی که نواختم یکم قسمش این قسمی ترکیه بود، دوم قسمش این ازبکستان بود، یعنی دوستی بین تاجیکستان و ازبکستان. سوم قسم این البته منطقه خودمان تاجیکستان بود. ҷурабек норов дар бахши навозандаи эстрадӣ баромад хоҳад кард. истиқбол мегирем.
ҷурабек норов иштирокчии навбатӣ ки дар ин саҳна ҳунарнамоӣ кард, охирон иштирокчӣ дар бахши навозандаи эстрадӣ мебошад. аз аъзои ҳакамон эҳтиромона хоҳиш мекунем ки ба ҳунарнамоии ин нафар баҳогузорӣ кунанд. марҳамат. 6 6 7 6 6. шумо медонед ки ягона нафаред дар номинатсияи навозандаи эстрадӣ ки фортепиано менависад. бале, асосан ман аввал бо ҳар туре ки гузаштам бо оҳангҳои эҷоди худам буд ва бисёр ҳаст ки ҳозир бисёр бояд меҳнат кунам ва фаҳмида истодам ки бисёр бояд дар талош бошам. барои ман ин озмунҳо бисёр як равияи зиёде мебахшад ки боз ҳам атои худро ва ҳамин эҷодиёти худро инкишоф диҳам. барои ман муҳим нест ки ман ягон ҷо мегирам ё на. барои ман муҳим ки то охир мақсад дорам ки эҷодкори хуб шавам ва барои халқи миллати худ Тоҷикистон кишвари азизам хизмат кунам. беҳтарин фикрҳо. ба шумо муваффақият хоҳонем. ҳозирини гиромӣ, баромади иштирокчиёни даври ниҳоии озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон Ватани азизи ман дар номинатсияи навозандаи анъанавӣ ва эстрадӣ ба анҷом расид. барои ҷамъбасти номинатсияҳои мазкур ба саҳна раиси аъзои ҳакамон, доктори илмҳои санъатшиносӣ устод Асриддин Низомов ба саҳна даъват карда мешавад. марҳамат. дӯстони азиз, номинатсияи имрӯза ба охир расид. шумо чанд дақиқа боз шоҳиди он будед ки дар фазои ҳунарии кишвари мо мусиқии эстрадӣ то чӣ андоза дар байни ҷавонон обрӯ дорад. ҷавонон то чӣ андоза бо маҳорату бо шавқу бо як ҳунари хоса ба ин жанри хеле душвор муроҷиат мекунанд ва ҳунарнамоӣ мекунанд. ва аз ҳама муҳимаш имрӯз шумо эҳсос кардед ки мисли он ки дар ҳамаи кишварҳои олам жанри мусиқии эстрадӣ асосан ва бештару бештар ба мусиқии миллии он ё ин кишвар такя мекунад ва дар асоси ҳамун оҳангҳо рушд меёбад. имрӯз ҳам шумо шоҳиди он будед ки чӣ гуна ҳамин оҳанги анор овардам не оҳанги қалъабандии Акашариф Ҷураев чӣ хел дар иҷрои ҷавонон дар жанри эстрадӣ яъне бо коркарди дигар аз нав садо дод ва худи ин шоҳиди он аст ки мусиқии мо, оҳангҳои қадимии мо бо ҷилои тоза, бо тобиши тоза дар замони истиқлолият ба самъи ҳамаи мардумони тоҷик мерасад. ин оҳанги бисёр бошӯҳрату бисёр ширини Акашариф Ҷураев имрӯз дар иҷрои ин ҷавонон аз нав садо дод. мо аъзоёни ҳакамон бори дигар такрор мекунам, чӣ хеле ки шумо худатон шоҳид будед, вазифаи мо хеле душвор буд. лекин осонии кор дар он буд ки ҳамаи аъзоёни ҳакамо, чӣ хеле ки инҷа шумо ба эълон кардан, ҳамашон мутахассисони варзидаи соҳаи мусиқӣ ҳастанд. ва шумо мушоҳида кардед ки мо бидуни маслиҳат, бидуни ягон вай баробари ба охир расидани иҷрои оҳанг ба як хулоса омада баҳои асосиро гузоштем. ман эълон мекунам натиҷаи баҳогузории ҳакамонро. боз ҳам ҳамин гуна ҳолат шуд ки ду нафар аз соҳиб истеъдодони бо маҳорат як хел хол гирифтанд ва боз аъзоҳои жюрӣ ба гардани ман ҳамин вазифая бор карданд ки як овози худатон муайян кунед ки кадомашон пештар мешаванд. ман ҳозир эълон мекунам, аввал Ниёзов Муҳаммад труба бо 45 хол, шаҳри Душанбе, коллеҷи санъати ба номи Аҳмад Бобохолов, табрик. дар ҷои дуюм бо 42 хол Аксакалов Бахтиёр, шаҳри Душанбе. ва дар ҷои сеюм ду нафар Шарифзода Ҳасан ва Абдураҳмонов Абдукарим, инҳо ҳардушон 41 холӣ гирифтанд ва бо як холи раиси ҳакамон Шарифзода Ҳасан 41 ҷамъи 1 яъне 42 мешавад, ба ҷои сеюм сазовор гардид. табрик мекунам. ва Абдураҳмонов Абдукарим бо 41 хол дар ҷои чорум. ба ҳамаи иштироккунандагони ин номинатсия
бо самимияти зиёд ва бо умеди зиёд изҳори сипос менамоям ва орзу дорем мо ва албатта ҳамаи шумоён орзу дорем ки аз байни инҳо минбаъд ситораҳои бузурги санъати эстрадаи тоҷик ба воя хоҳанд расид. Ташаккур. месазад гуфт ки ҳунару истеъдод, малакаву маҳорат ва таҷрибаи ғании тоҷикон манша аз гузаштагон гирифта саршори меҳр асту ихлосу боварӣ ва дар ҷараён ҷониби ояндагон. бигузорин чашма ҳаргиз хушк нагардаду чашмаҳои хурди дигар ба он зам шаванд ва он табдил ба баҳри азиму ҳунару истеъдод бигардад ва коми оламиёнро тар ва табашонро болида гардонад. бар он боварем ки мо тавонмандем дар муаррифию тасвиру ташвиқу тарғиб, зеро мо аз ин ватан ифтихор дорем ва Тоҷикистон ватани азизи ман аст. ҳозирини гиромӣ, даври ниҳоии озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон ватани азизи ман идома дорад ва фардо дар ҳамин толор иштирокчиён дар номинатсияҳои оҳангсоз ва навозандаи академӣ ҳунарнамоӣ хоҳанд кард. то фардо сарбаланду хонаобод бошед.